алоқаи ҷинсии мард бояд чанд дақиқа бошад. Бисёр худризоӣ кардан метавонад ба тестамонкунӣ биёрад. Эпимедиум паста ё дигар вазбудителҳо барои тестамонкунӣ кӯмак мекунанд ё ин ки не. алоқаи ҷинсиам то 20 дақиқа давом мекунад. вақте ки табобат мегирам, дору тамом шавад, боз тест тамом мекунам. барои чӣ? ҳам тест тамом мекунам ва ҳам мардонагиам пурра таранг намешавад, яъне заиф аст. ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Разиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. имрӯз тасмим гирифтем ки пурра ба 30 саволи шумо дар мавзӯи тестамонкунӣ ҷавоб гардонем. Саволҳо бениҳоят саволҳои ҷолиб ҳастанд ва барои шахсоне ҳастанд ки аз тестамонкунӣ ҳангоми алоқаи ҷинсӣ азият мекашанд. Бояд қайд кард ки мехоҳам ба сами шумо як эълони муҳимро расонам ки мо ҳар сол 1-2 маротиба дар телеграм канали ман вебинар мекунем дар мавзӯи тестамонкунӣ ва ҳама роҳҳои дарозкунии вақти алоқаи ҷинсӣ ва вақте шахсоне ки дар вебинар иштирок мекунанд, оное ки тестамонкунӣ доранд, дар вебинар ман мефаҳмонам ки шумо чӣ гуна метавонед алоқаи ҷинсии худро дароз кунед ва рӯзи 1 январ аллакай вебинар шурӯъ мешавад. Барои иштирок кардан дар вебинар шумо ҳатман ба ссилкаи телеграме ки ман дар таги ҳамин навор мемонам, дар комментариям мегузорам дӯстони азиз, ҳамон ссилкаро зер мекунед ё ин ки QR-коде ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин QR-кодро мезанед, телеграм медароед, дар телеграм мегузорад дӯстони азиз, рӯзи 1 январ марҳамат дароед иштирок кунед. Аллакай 900 нафар ҷамъ шудагӣ ҳастанд барои иштирок кардан дар вебинари навбатӣ. Шуморо интизор ҳастем дӯстони азиз, ҳатман ссилкаро дар зери ҳамин навор ёбед, болои он зер кунед ва шумо рост ҳамон гурӯҳ буда меафтед. Хоб, дуюм нуқтаи муҳим ин аст дӯстони азиз ки мо дар ҳар навор чӣ хеле гуфта будем, як корти клиникаи Евромедро мегузорем. Бо ин корт метавонед ба клиникаи Евромед биёед. Агар соҳиби ин корт шавед, аз ташхиси худи ман, дигар духтурони клиникаи Евромед ройгон гузаред ва инчунин ташхисҳо, анализҳои шумо, ӯзии шумо ройгон мешавад дӯстони азиз, бе пул. Фақат барои ба даст овардани ин корт бояд ин наморда лайк гузоред, фикру ақидаи худро дар комментария нависед. ҳамин қадар зиёд комментария нависед, ҳамин қадар шанси шумо зиёдтар мешавад ва агар дар шабака обуна набошед, ҳатман обуна шавед ва соҳиби ҳамин корт шавед дӯстони азиз. ҳатман бояд комментария бошад дӯстони азиз, лайк ва инчунин подписка бошад. Ва дигар нуқтаи муҳим дӯстони азиз ин аст ки ман ҳама вақт рақамҳои клиникаи Евромедро дар рӯи экран мегузорам. ин рақами WhatsApp аст ки дар рӯи экран мебинед ва шахсоне ки ягон мушкили урологӣ, андрологӣ доред, мехоҳед ба назди ман биёед ба клиникаи Евромед ё дигар духтурони клиникаи Евромед, ҳатман ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед WhatsApp нависед, номнавис кунед, марҳамат, вақте ки барои шумо қулай аст биёед. Барои ба назди ман омадан албатта навбат зиёдтар аст, вале барои шахсоне ки ман масалан лозим бошад, каме сабр мекунед, мебиёед, мебинам. ва бояд қайд кард ки беҳтарин духтуронро барои шумо овардагӣ ҳастем клиникаи Евромед, метавонед назди онҳо ҳам биёед ва ман боварии комил дорам ки командаи мо, тими мо барои шумо кӯмак мерасонад. хуб, мегузарем ба қисми аввали навор, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем ва шурӯъ мекунем аз саволи якум. саволи якум менависад ки умуман алоқаи ҷинсӣ бояд чанд дақиқа бошад ки мо тестамонкунӣ мегӯем. дӯстони азиз, бисёриҳо вақте ки наворҳои фаҳшу порно дигар чизо тамошо мекунанд ва мебинанд ки алоқаи ҷинсии онҳо аз 20 дақиқа 30 дақиқа зиёда аст ва фикр мекунанд ки алоқа бояд ҳамин гуна бошад. яъне ҳамин халил фикри хато дар сари онҳо мезанад ва пас аз оиладоршавӣ мебинанд ки алоқаи ҷинсии онҳо қадар нест ва бениҳоят дилхунук, дилсард мешавад аз ҳамин чизо. онҳо актёр ҳастанд дӯстони азиз, наворҳоро чанд рӯз ҳатто метавонанд сабт кунанд. барои ҳамин чизо ман барои шумо якумаш ки тавсия намедиҳам тамошо кунед ва дуюмаш ин ки бовар накунед ба ин чизо. алоқаи ҷинсӣ муқаррарӣ дар ҳолати нормалӣ бояд ҳамин 4 дақиқа 8 дақиқа, ин ба қавли идеалӣ аст, яъне бе ягон камбудӣ. ва кадом ҳолатда мо мегӯем ки шумо тестамонкунӣ доред? вақте шумо се нуқтаи муҳим аст, агар дар шумо ҳамин чизо бошад, мо метавонем гӯем ки бале дӯстони азиз, дар шумо тестамонкунӣ ҳаст ва бояд шумо тавбат гиред. якум, бемор мегӯяд ки ман худро идора карда наметавонам, мехоҳам алоқаи ҷинсиамро дароз кунам, лекин тест тамом мекунам, алоқаи ҷинсиро шурӯъ мекунаму тест тамом мекунам, худро қабида наметавонам, контрол карда намешавад. дуюм, дӯстони азиз, вақте мегӯяд ки ман алоқаи ҷинсиам аз 3 дақиқа кам давом мекунад, на шурӯъ мекунам 30 сония, 1 дақиқа, 1.5 дақиқа аллакай тамом мекунам, барои шахсоне ки дуюмин дараҷа яъне мушкилиро дорам. сеюм, дӯстони азиз, ҳамин тестамонкунии шумо сабаби стресс дар шумо, зиқшавӣ, яъне ба депрессия гирифтор шудани шумо ва нороҳат шудани худи шумо мешавад. яъне шумо зиқ ҳастед ки шумо тест тамом мекунед ва худ аз худатон розӣ нестед ва фикр мекунед ки ҳамсари шумо
аз шумо розӣ нест ва ҳамин нуқтаҳо агар дар шумо бошад дар ҳақиқат мо метавонем гӯем ки дар шумо бале тестамомкунӣ вуҷуд дорад ва бояд шумо тавбат гиред. Саволи дуюм менависад ки алоқаи ҷинсиям то 20 дақиқа мекашад. Вақте тавбат мегирам дору тамом мешавад, боз тест тамом мекунам. Барои чӣ? хуб дӯстони азиз, одатан шахсоне ки аз ҳамин чиз шикоят мекунанд, беморони ман ҳам ҳастанд, мегӯянд ки доктор ман ҳамин дору хӯрда истода будам, алоқаи ҷинсиям дароз шуда буд. Тамом кардам, боз ҳамин аҳвол шуд. Ман мефаҳмам ки бародар бояд шумо дуюм курс меомадед, ман мефаҳмам ки барои шумо барои чӣ ҳамин хел аст. Бисёр беморо тестамомкунии модарзодӣ доранд, яъне аз аввал тест тамом мекунанд ва бисёр ҷойҳо мераванд, вақт тавбат намегиранд, назди мо меоянд, ман кӯшиш мекунам ки дороҳои бақувваттар нависам ки тестар натиҷа бинад, дуюм бора биёяд, ман фаҳмам ки барои чӣ бародар шумо тест тамом мекунед ва бояд чӣ кор кард ва онҳо бисёраш мераванд ва дигар барнамегарданд, фикр мекунанд ки аллакай тамом тавбат ёфтам. Не дӯстони азиз, агар шумо аз аввал тестамомкунӣ дошта бошед, шумо як муддат дору мехӯред, доруҳо ҳастанд барои тестамомкунӣ, ба шумо кӯмак мерасонанд, тамом ки шуд, боз ҳамон аҳвол мешавад. барои ин чиз махсус ҳамин вебинаре ки кардагӣ ҳастем барои тестамомкунӣ дӯстони азиз, барои ҳамин аст. Агар шумо аз аввал ин мушкилиро доред, ҳамин гуна мушкилӣ ҳаст, вебинарда иштирок кунед дӯстони азиз. Вебинар барои шумо аст. Бисёриҳо суол мекунанд, мегӯянд ки доктор ман нафаҳмидам чӣ гуна аст он навор, натавонистам, вақт надоштам. Дӯстони азиз, як моҳ вебинар гузошта мешавад. Дар телеграме ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин рақам менависед, шуморо илова мекунанд. ҳамин вақте ки барои шумо удобна аст, ҳамон вақт тамошо мекунед. Он прямой эфир нест. Масалан шумо коргар ҳастед, рӯз кор мекунед, метавонед шаб ба ҳазур ҳамон вебинарро тамошо кунед. Дар онҷо ман роҳҳои бедору дароз кунии алоқаи ҷинсӣ, яъне бо дору ҳам ҳамаашро мефаҳмонам. фақат шумо бояд ҳатман дар онҷо бошед, иштирок кунед ва наворро якчанд маротиба тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, барои ҳамин шумо як тавбат мегиред, модарзодӣ ки аст, боз ҳамон чӣ хеле ки программаи шумо ҳаст, ҳамон программаи шумо бармегардад. Агар шумо масалан аз ҳисоби простатит медоштед тест тамом кунӣ, шумо як муддат хуб ҳастед, боз тест тамом мекунед, шуморо тавбат кардан осонтар аст. хуб мегузарем ба саволи сеюм. бисёр худризоӣ кардан метавонад ба тестамомкунӣ биёрад. хуб дӯстони азиз, худризоӣ дар вақти ҷавонӣ, гӯем вақте шумо писарбача ҳастед, дар оянда метавонад дӯстони азиз сабаби тестамомкунии шумо шавад. барои чӣ? ба хотире ки дар ҳамон ҷавонӣ ва вақте шумо хурда ҳастед, дар хона масалан чанд нафар зиндагӣ мекунанд, шумо худризоӣ мекунед, кӯшиш мекунед ки тестар худризоӣ кунам, тамом кунам ва ягон кас набинад. Изо мекашед, чар мекунед, метарсед. ҳамин чиз як мисли як рефлекс мешавад дар шумо ва шумо организми шуморо ҳамин хел ба қавле программировать мекунад ки шумо тест тамом мекунед. Мисли як рефлекс мешавад. чӣ хеле ки хӯрока мебинед, хӯроки бомазаро гӯш набошед, оби деҳони шумо меравад, инам ҳамин гуна мешавад. ва оянда вақте шумо оиладор мешавед, ҳамин рефлекс дар шумо мемонад, алоқаи ҷинсиро шурӯъ мекунед, организми шумо аллакай фикр мекунад ки шумо мисли ҳамон ҷавонбудагитон бояд тестар тамом кунед ки шуморо ягон кас нақапад. ва ҳамин хел шумо тест тамом кардан мегиред. ин гуна бемороронро аслан кӯмак кардан ростша гум осонтар аст. барои ҳамин муроҷиат кунед, барои шумо кӯмак мерасонем ва бояд гуфт ки ман масалан худризоӣ барои шумо тавсия намедиҳам. хуб чорум, барои чӣ дороҳои далгоиграишӣ ва вазбудитил дар нохӯрагӣ мисли эпимедиум паста ё виагра мехӯред, тестамомкунӣ гум намешавад. хуб дӯстони азиз, дороҳои вазбудитил ё ба забони тиббӣ мо онҳоро ингибитори фосфодиэстераза пятого типа мегӯем. онҳо вазифаи асосии онҳо сахт кардани узви мардона аст. вақте шумо эректилия дисфунксия доред, яъне мардонагии шумо пурра таранг намешавад ё таранг мешавад дар вақте алоқаи ҷинсӣ заиф мешавад, шумо ин дороҳоро мехӯред ва ин барои шумо кӯмак мерасонад. дар 99% ҳолатҳо тестамомкунӣ кӯмак намерасонад. ҳастанд бемороне ки мегӯянд ак ман тестамомкунӣ дорам, эпимедиум паста мехӯрам ё дигар ба қавли вазбудитилҳо ингибитори фосфодиэстераза пятого типа мисли виагра ё дигар чизо кӯмак мерасонанд ва тест тамом намекунам. ино бениҳоят кам ҳолатҳо ҳастанд, кам бемороне ҳастанд ки мегӯянд ҳамин чиз барои онҳо кӯмак мекунад. ба хотире ки ин дороҳо ҳастанд барои сахт кардани узви мардона аст, яъне тарангаш мекунад. бисёриҳо ҳатто мегӯянд ки мо ин дороро мехоҳем, баръакс тест тамом мекунем. ҳамин хел ҳам аст дӯстони азиз. барои ҳамин чизоро ман барои шумо тавсия намедиҳам. панҷум савол менависад ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ҳам тест тамом мекунам ва ҳам мардонагиам заиф аст. ҳар дуяшро якбора тавбат карда мешавад ё ки не? хуб дӯстони азиз, агар шумо одамоне ки аз заифии мардона азият мекашанд, яъне эректилия дисфунксия доранд, агар ҳатто пешам тест тамомкунӣ надошта бошанд, оянда тест тамомкунӣ мешавад дар онҳо. барои чӣ? ба хотире ки вақти шумо мардонагии шумо масалан 5 дақиқа сахт намеистад, яъне ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан аллакай заиф мешавад, ҳамин чиз дар сари шумо ҳамин хел ба қавли боз
программировать мекунад ки шумо кӯшиш мекунед ки то мардонагиатон заиф нашудан аллакай тезтар тамом кунед, то ин ки ба қавли успед кунед мардонагӣ заиф нашуда тамом кунед. ва инам мисли боз мегӯям мисли як рефлекс мешавад дар шумо ва шумо одат мекунед чизо тест тамом кардан мегиред. ва ҳангоме ки бемор мегӯяд ҳам заифӣ дорам ва ҳам тест тамом кунӣ дорад, мо якум заифиашро тобат мекунем. баъзе ҳолатҳо 1 моҳ 2 моҳ то 3 моҳ. ва вақте ки гуфт ки тамом мардонагӣ ман заиф нест, таранг хушу аст, лекин тест тамом мекунам, баъд мо шурӯъ мекунем ба табобати тест тамомкунӣ барои шахсоне ки аввалин дараҷа аз аввал ҳамин чиз мушкилиро доранд, яъне тест тамомкуниро доранд. шахсоне ки заифи мардона доранд, баъдан тест тамомкунӣ боз пайваст мешавад дар онҳо, ҳамун заифиашонро хубтар кунанд, аллакай тест тамомкунишон бартараф мешавад. саволи шашум менависад ки тест тамомкунӣ ба фарзанддор шудан таъсир мекунад ё не? Одатан таъсир намекунад дӯстони азиз, барои шахсоне ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан тамом мекунанд ва дар дохили маҳбал тамом мекунанд. Лекин ман беморро ҳар рӯз дорам, мебиёянд мегӯяд ки ака ман алоқаи ҷинсӣ карданда якумаш ба алоқаи ҷинсӣ баъзе вақт ҳолатҳо мегӯяд мехоҳам шурӯъ кунам, аллакай тамом мекунам ҳангоми оғӯш кардан. Ин ҳолатҳо албатта ки шумо дар алоқаи ҷинсӣ накарда аллакай тамом мекунед, албатта ҳомиладорӣ ба вуҷуд намеояд. Дар ин ҳолат албатта метавонад сабаби бенаслӣ ҳам шавад. Лекин бисёр шахсоне ки тест тамомкунӣ доранд, бисёри онҳо якум маротибааш масалан 30 сония 1 дақиқа меравад, ҳангоми тамом кардан дар дохил ки тамом мекунанд, метавонанд озод соҳиби фарзанд шаванд. саволи ҳафтум мепурсад ки мегӯянд ҳама одамон дар якум маротибаи алоқаи ҷинсӣ тест тамом мекунанд. Ин рост аст? хуб дӯстони азиз, то 30% одамон метавонанд тест тамомкунӣ дошта бошанд, то 30% мардон. баъзе статистикаҳо ҳастанд мегӯяд то 5%, баъзе то 10-15%. ин як мушкилӣ аст ки ҳангоми пурсуҷӯ кардан дар байни халқ муайян кардан мушкилтар аст. бисёреҳо фиреб мекунанд, мегӯянд ки не ман 10 дақиқа алоқаи ҷинсӣ мекунам. барои ҳамин аз 5 то 30% мегӯянд бисёриҳо тест тамомкунӣ доранд. ва тест тамомкунии модарзодӣ одатан 5% ҳолатҳо давом мехӯрад. яъне бемор мегӯяд ки ман аз аввал тест тамомкунӣ дорам, 5% ҳолат аст. дигарҳо мегӯянд дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ аст, 25% дигар. ин гап миф аст ки гӯё ки дар якум маротиба ҳама тест тамомкунӣ дорад. бале шояд ки аз дуюм маротиба дида камтар давом кунад, лекин бояд 30 сония ё ин ки 15 сония набошад. саволи ҳаштум менависад ки хронический простатит метавонад сабаби тест тамомкунии мард шавад. дӯстони азиз, илтимос аҳамият диҳед як бори дигар, чӣ хеле ки ман гуфтам, тест тамомкунӣ ду намуд мешавад. асосан гирем тест тамомкунии аввалин дараҷа ва дуюмин дараҷа. аввалин дараҷа мегӯяд ки дар аввали оиладоршавӣ аллакай тест тамом мекардам ва то ҳанӯз нест вақте ки ман 10 дақиқа алоқаи ҷинсӣ кунам якум маротиба. ва дуюмин дараҷа мешавад, мегӯяд ки дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ аст. ман хина будам мегӯяд 1 сол 2 сол оиладорӣ ҳама соз буд, алоқаи ҷинсӣ ҳам ҳамун якум маротибаш ҳам чанд дақиқа меравад. ин дуюмин дараҷа аст. чӣ хеле гуфтам, дар якумин дараҷаи модарзодӣ аст. бисёр мераванд массаж простата мегиранд, аз қафо чилик мезананд, доруҳо вадид мекунанд дохили худи юзи мардона ё ки аз дохили сурохи мақъад лою ҳар чӣ мезананд. дар аввалин дараҷа дӯстони азиз кӯмак намекунад, ба хотире ки шумо ҳамин гуна таваллуд шудагӣ ҳастед. барои шумо поведенческая терапия бояд бошад. чӣ хеле ки дар вебинар ман барои шумо фаҳмондагӣ будам. ва дуюмин дараҷа бошад, бале агар дӯстони азиз, агар масалан дуюмин дараҷа бошад, метавонад бо сабаби хронический простатит бошад, ба хотире ки дар семенои бугаро гуфтани чи аст, бисёр торҳои асаб аст, вақте илтиҳоб мегирад, онҳо гиперчувствителӣ мешаванд, яъне ҳиссиётшон баланд мешавад ҳангоми илтиҳоби ғадуди простата. вақте алоқаи ҷинсӣ стимулятсияи кам, аллакай шумо тест тамом мекунед. барои ҳамин дуюмин дараҷа бошад, дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ бошад, простатит метавонад сабаби тест тамомкунии шумо бошад. саволи нуҳум менависад ки бисёр порно тамошо кардан метавонад ба тест тамомкунӣ биёрад дар оянда. дӯстони азиз, порно тамошо кардан мисли як одат аст. чӣ хеле гуфтам, бисёр шахсоне ки порно тамошо мекунанд, кӯшиш мекунанд ки дар паноӣ ин корро кунанд. барои ҳамин ягон дақиқа тамошо мекунанд, ҳамин чиз оста дар онҳо як отпечатка мегузорад ки возбуждение бояд шумо тамом кунед. ва баъдан бисёриҳо ҳангоми порно тамошо кардан аллакай ба худризоӣ машғул мешаванд ва инам мисли баъдан рефлекс мешавад. чӣ хеле гуфтам, шумо кӯшиш мекунед ки порно ба ҷое тамошо кунед ва тамом кунед тез. вақте тез худро холӣ мекунед, одатан мағзи шумо ҳамин чиза одат мекунад. баъдан оянда шумо мисли як рефлекс мешавад, шумо мегӯед на алоқаи ҷинсиро сар кунам ки ҳамун чиз ба ёдтон мерасад ва шумо тест тамом мекунед. ва баъдан боз як нуқтаи муҳими дигар аст ки вақте шумо порно тамошо мекунед, мебинед ки актёр алоқаи ҷинсии ним соата дорад, 1 соата. вақте шумо алоқаи ҷинсиро шурӯъ мекунед дар зиндагӣ, мебинед ки аз шумо 3 дақиқа аст ва дар худ дилхунук мешавед, разочароват мешавед ва дигар ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан фикр мекунед ки бояд ҳамин қадар бошад, 30 дақиқа 40 дақиқа. вақте алоқаи ҷинсӣ кардан аллакай тревога, тарс пайдо мешавад ки
наметонам 3 дақиқа мисли ҳамон актеро намеревад фалон шумо ба қавле тарс даршон пайдо мешавад. ҳамин тарс адреналинро баланд мекунад, адреналин аллакай кортизолро баланд мекунад, организм шумо кӯшиш мекунад ки тезтар шумо тамом кунед. саволи даҳум менависад ки бедору мешавад алоқаи ҷинсиро дароз кард? дӯстони азиз, бале, бедору барои шахсоне ки модарзодӣ тест тамомкунӣ доранд аз аввал тест тамом мекунанд. бале, ҳамон вебинарро мо барои мекунем. бисёр ростӣ шахсоне ҳастанд ки тест тамомкунӣ дигар мушкилиҳо бефарзандӣ доранд, заифӣ мардона доранд, санги гурда доранд. мо мехоҳем бо ин гуна беморон кор кунем. барои бо ҳамин мақсад ман вебинарро мекунам ки бемор худаш тамошо кунад, фаҳмад чӣ гуна аст ва назди ман набиёд. вале агар вебинар барои шумо кӯмак накард, бениҳоят камолот дода мешавад, метавонед муроҷиат кунед. бедору мешавад, усулҳояш бениҳоят зиёд ҳастанд. машқи кегел масалан, машқҳое аст ки бо нафас кор мекунӣ, зиёда. дар вебинар иштирок кунед, ҳама ин чизоро ман барои шумо мефаҳмам. саволи 11 менависад ки варикоцеле метавонад ба тест тамомкунӣ биёрад? хуб дӯстони азиз, метавонад агар дард диҳад. но на ҳама вақт, чӣ хеле гуфтам, на ҳама вақт ин чиз метавонад рух диҳад. ҳаст ҳолатое ки бемор мегӯяд ки ман варикоцеле дорам, давоми рӯз дардам зиёд шудан мегирад ва дар охири рӯз ҳангоми варикоцеле нороҳатӣ ва дард зиёд мешавад. На дар ҳама беморон, дар баъзе беморон дар давоми рӯз дард зиёд шудан мегирад ва вақте шаб мешавад дард бениҳоят зиёд аст, нороҳатӣ зиёд аст ва вақти алоқаи ҷинсӣ кардан ин нороҳатӣ зиёдтар шудан мегирад. бемор кӯшиш мекунад ки тезтар тамом кунаду аз ҳамин дард халос шаваду рафта дароз кашад. ва барои ҳамин инам мисли як рефлекс мешавад. ҳамин тест тамомкунӣ баъд одат шудан мегирад. шумо дигар дард накунад гуфта тезтар тамом кардан мегиред, одат мешавад ин чиз. баъдан шумо хоҳед нахоҳед тест тамом кардан мегиред. ва баъдан бояд гуфт ки ҳамин як ҷои бадани одам дардманд бошад, албатта бемор амалоқаи ҷинсияташ ҳам албатта ки сус мешавад. саволи 12 менависад ки барои чӣ баъзе мардон тест тамом мекунанд ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, баъзе мардон не? чӣ хеле гуфтам дӯстони азиз, тест таmoмкунӣ ду намуд мешавад. тест таmoмкунӣ аввалин дараҷа ва дуюмин дараҷа. аввалин дараҷа мардоне ҳастанд ки бечоро аз аввал ба қавле модарзодӣ мушкилиро доранд. ҳамин хел таваллуд шудагӣ ҳастанд. бобои онҳо, падари онҳо ҳамин мушкилиро доранд. ҳатто ҳастанд оилаҳое ки ман амакбачаҳоро, акаву додаро чандин нафарошро тавбат мекунем. аз як оила чанд акаву дударо қариб ки рӯзаш нест ки ҳамин акаву дударо набиёнд. одатан но байни якдигариш гап намезананд, намегӯянд ки мо тест таmoмкунӣ дорам, барои мехоҳем назди доктор рафта истода. мегӯяд хайр ду мушкилӣ аст, акаи худро намегӯяд, додарашам намегӯяд. ва баъдан мо алоҳида суҳбат мекунем, мегӯям тест таmoмкунӣ дорӣ, мегӯяд ҳо. акашам медорад, баъдан мегӯям там тест таmoмкунӣ ҳо. яъне ин чиз авлодӣ мешавад. баъзе одамода ба қавли ниповезло насибашон набудааст, ҳамин модарзодӣ тест тамом мекунанд. дуюмин дараҷа дар давоми ҳаёт пайдо мешавад. албатта мегӯяд ки ягон мушкилӣ пайдо мешавад, простатит ё гипертиреоз, тест тамом мекунанд. ин мардоне ҳастанд ки дар давоми ҳаёт пайдо шуданд, ино тавбат кардан осон аст. вале ҳастанд мардоне ки модарзодӣ тест тамом намекунанд. ино бисёр ҳастанд. 60-70% одамон тест тамом намекунанд. аз 3 дақиқа метавонанд алоқаи ҷинсиашон аз 2 дақиқа 3 дақиқа зиёд алоқаи ҷинсӣ кардан гиранд ва худро қабида тавонанд. хоҳад дароз мекунанд, хоҳад масалан тестар тамом мекунанд. саволи 13 тест таmoмкунӣ метавонад авлодӣ бошад? бале дӯстони азиз, ин чиз чӣ хеле гуфтам ҳаст авлодӣ мешавад. аз падар метавонад барои шумо гузарад, аз бобо ҳамин авлод линия метавонад гузарад. чӣ хеле гуфтам авлодоне ҳастанд ки як авлодро ман чандин нафарашро тавбат кардаги ҳастам барои тест тамом кардан. ин маъноеро надорад ки шумо бемор ҳастед. дӯстони азиз, ин хосияти организми шумо аст. мисли оне ки бинии шумо тарафи бобоатон рафтагӣ аст, ё ин ки чашми шумо кабут аст мисли бобоатон ё падаратон, ҳамин чиз ҳам мегузарад мисли як хислат. мешавад тавбат кардан, мешавад барои шумо кӯмак карда ки алоқаи ҷинсии худро дароз кунед. саволи 14 бале менависад ки тест таmoмкунӣ дар мардон метавонад дар давоми ҳаёт пайдо шавад? бале дӯстони азиз, 4 сабаб дорад. ё хронический простатит, ё гипертиреоз, яъне ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунад, ё ки эректилная дисфунксия дорад, заифи мардона, ё ки аз рӯи системаи асаб, яъне психоген гӯем, ин чизам метавонад сабаб шавад. саволи 15 кадом анализҳоро супорем барои фаҳмидани сабабҳои тест таmoмкунии ҳангоми алоқаи ҷинсӣ? якум аз худатон суол кунед дӯстони азиз ки тест таmoмкунӣ шумо буд ё ин ки набуд. гӯед ки не набуд, ман баъдан пайдо шуда ҳамин мушкилии тест таmoмкунӣ дар ман. ташхисҳое ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, ман инҷо мегузорам, ҳамин чизҳоро метавонед худатон гузаред ва баъдан назди духтури уролог андролог равед, муайян мекунад, интерпретатсия мекунад ва мефаҳмад ки барои чӣ шумо тест тамом мекунед. ҳатман бояд глюкоза бошад, қани хунро супоред, ҳатман тестостерон бояд бошад, агар заифӣ ҳам бошад, тиреотропный гормон, гормони щитовидная железа, яъне ғадуди сипаршакл бояд бошад, микроскопия секрети простата. ино ҳатмӣ анализҳое ки дар рӯи экран мебинед, ино ҳатман бояд бошад. шумо месупоред,
назди уролог андролог меред ва барои шумо кӯмак мерасонад. Метавонед ба клиникаи Евромед биёед, ҳамаи ин ташхисҳоро мо мебинем. Хуб дӯстони азиз, ба 15 саволи шумо ҷавоб гардондам дар мавзӯи тестамокунӣ. Яъне ин қисми якуми савол-ҷавоб дар мавзӯи тестамокунӣ буд ва оное ки тестамокунӣ доред ва мехоҳед хубтару беҳтар шавед, дар вебинараш иштирок кунед ва инчунин навори оянда дар 15 саволи дигари шумо ҷавоб мегардонем. Аз саволи 16 шурӯъ мекунем ва дар мавзӯи тестамокунӣ бисёр суолҳои дигар ҳам ҳастанд. Ман ҳатман барои шумо ҷавоб мегардонам. дӯстони азиз, то навори оянда, худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.